Салом алайкум, дӯстон. Ҳолатҳое мешавад, ки ҷои симкарта вайрон мешавад, ҳамин хел защищённый канал мега, бародаро. Боз ман ба шумо нишон медиҳам, чӣ хел мо пай барем. Меню медурем, снибар мерем, сетевой плата файлда медурем, конфигуратсияда ОК мекунем. Мо як бор, бародаро, кнопкаи кабута клик мекунем, зер мекунем. No dongle device. Чанд боре ки ишқем, no dongle device мега. Дар ҳамин ҳолат, бародаро, ё ҷои симкарта вайронай, ё ин ки ини антенначаи ку пишида, антеннача рафтагиай, ё может быть даимӣ мешавад, ё антеннача, ини ҷои антенначаи ку, ини ё аи мешава, антенначаи ҷадами, ё ин ки ҷои симкарта вайрон мешавад. Ду причина мешавад дар ҳамин ҳолате, ки no dongle device мега, бародаро. Ба ҳамин хотир дар хотир доред: вақте ки кнопкаи кабута меҷиқем, no dongle device кишид, бародаро, дар ҳамин ҳолат ба ёд гиред, ки ё ҷои симкарта вайронай, ё ин ки кабелиш кор накарда истодааст, проблема дар кабели антенначашай. Ин буд, чӣ гуна фаҳмем ҷои симкарта вайронай ё ин ки антенначаи кабелш. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.